аз сокинони бинои бисёр ошиёна дар маркази Хуҷанд хоста шудааст, ки баннер бо сурати раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон бардошта шавад. бо сабаби баннери бузурги овехта шуда хонаҳо торик асту нафаскашӣ мушкил мебошад ва ҳатто рӯзона чароғак гирён аст, шикоят мекунанд сокинони бино. иттилоъ медиҳад Радиои Озодӣ. Мақомоти маҳаллӣ то ҳол ба шикояти сокинон посух надоданд. як сол пеш дар бинои бисёр ошиёнаи назди маркази ҷавонон дар маркази шаҳри Хуҷанд баннери бузург бо сурати Раҳмон овехта шуда буд. масъулони маҳаллӣ гуфтанд, ки баннери мазкур дар 2 ҳафта бардошта мешавад, аммо баъдтар ваъдаи худро фаромӯш карданд. Тилавиддин Аҳмадов бо ҳамсараш дар яке аз хонаҳои бинои мазкур зиндагӣ мекунанд. мо зиёда аз як сол аст, ки азоб мекашем. кондитсионер кор намекунад. дар манзил ва балкон нафас кашидан мушкил аст, алалхусус дар фасли тобистон, вақти ҳарорат тоқатнопазир гарм мешавад ва аз баннер бӯи нофорам мебарояд. ин чӣ қадар давом мекунад? хашмгин мешавад соҳиби манзил. ба гуфтаи ӯ, сокинон борҳо ба мақомоти шаҳрдории Хуҷанд муроҷиат карданд, аммо дар он ҷо ҷуръат накарданд, ки баннер бо сурати раисҷумҳурро аз он ҷо бигиранд. имрӯз рӯзи офтобӣ аст, аммо хона торик мебошад. тамоми рӯз чароғак гирён аст, мегӯяд Тилавиддин Аҳмадов. аз химические свойства тайёр шудагӣ бӯи тафти ин одама касал мекунад. ёдрас мекунем, ки дар Тоҷикистон суратҳои раисҷумҳур ва баннерҳо бо иқтибос аз гуфтаҳояш дар ҳама шаҳрҳо ва дар ҳама роҳҳои мошингард овехта шуданд. инчунин дар ҳама идораҳо ва муассисаҳои давлатӣ низ овехта шуданд. тибқи иттилои Радиои Озодӣ, соли 2018 додгоҳи вилояти Хатлон сокини деҳаи Пахтаободи ноҳияи Хуросон Абдулҳаким Таобовро пас аз танқид барои овехта шудани сурати навбатии раисҷумҳур Раҳмон дар барангехтани кинаву адоват айбдор дониста ба 1 соли зиндон маҳкум намуд.